масъалаҳои мубрами рақамикунонии бахши молия дурнамо ва тамоюли рушди он таҳти чунин унвон дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон ҳамоиши ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ баргузор шуд. Дар кори ҳамоиш устодону донишмандони соҳа аз донишгоҳ, марказҳои бузурги илмиву тадқиқотӣ, ниҳодҳои давлатӣ ва марказҳои илмӣ ширкат ва суханронӣ намуданд. Зикр шуд, ки марҳилаи муосири ташаккули иқтисодиёти ҷаҳонӣ бо иқтисодиёти рақамӣ алоқамандии ногусастанӣ дорад. Истифодаи технологияҳои компютерӣ ва рақамӣ яке аз асосҳои калидии ташаккули сиёсати иқтисодии давлатҳои муосирро ташкил медиҳад. аз ин ҷост ки солҳои охир бо дар назардошти тағйирёбии авзои иқтисодию сиёсии ҷаҳон, нақши технологияҳои муосир ва навгониҳои электронию рақамӣ дар идоракунии давлатӣ бештар меафзояд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар марҳилаи нави рақамикунонӣ бахшҳои гуногуни иқтисодиёт қарор дошта. Дар ин радиф аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои назаррас оид ба вусъат бахшидани рақамикунонии иқтисодиёт андешида шуда истодааст. дар ҳамоиши ҷумҳуриявии илми амалӣ таҳти унвони масъалаҳои мубрами рақамикунонии бахши молия, дурнамо ва тамоюли рушди он дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон масъалаҳои мутобиқсозии низоми андоз ва маъмурикунонии андози Тоҷикистон ба ташаккулот ва таваккалҳо, самаранокии хароҷоти буҷет, меъёрҳои арзёбӣ, табдилоти рақамии хазинадорӣ ва дигар масъалаҳои марбути соҳа баррасӣ шуданд. рақамикунонии иқтисодӣ имконият медиҳад ки мо бо ҷомеаи ҷаҳонӣ пайваст шавем ва дар шароити имрӯза ки аз падидаҳои дар сатҳи байналмилалӣ пайдошуда мо ҳамчун ҷузъи комилухӯи ҷомеаи башарӣ ҷудо шуда наметавонем. пайваста бояд ки ба муҳити сатҳи ҷаҳонӣ ва минтақавӣ мутобиқ кунем тамоми фаъолияте ки дар мамлакат аст, ва хусус масъалаҳои иқтисодӣ ки имрӯз мо мушоҳида мекунем, чи дар бахши молия ҳаст, чи дар бахши дигар бахшҳои фаъолияти хоҷагии халқ аст, бевосита ба рақамикунонӣ эҳтиёҷ доранд. дар кори ҳамоиш олимону донишмандон дар мавзӯи муҳимияти рақамикунонии иқтисодиёт, нақши хазинадорӣ дар рақамикунонии бахши давлатӣ, рақамикунонӣ ва муносибатҳои молиявӣ ва амсоли ин ибрози назар карданд. солҳои охир рушди технологияҳои нав ба пайдоиши бозорҳои бузурги алоқаи мобилӣ ва хизматрасониҳои интернет оварда расонид. Технологияҳои нав ба баъзи паҳлӯҳои фаъолияти субъектҳои хоҷагидории муқарраршуда таъсири тағйирдиҳанда ворид мекунанд, ки асосан аз иваз кардани механизмҳои андоз бо рақамӣ ва инчунин такомули минбаъда иборатанд. рушди иқтисодиёти рақамӣ аз афзоиши бозорҳои мустақим бо технологияҳои рақамӣ ва мобилӣ вобаста буда тиҷорати онлайн, тиҷорати электронӣ, хизматрасониҳои молиявӣ, онлайн банкингҳо, хизматрасонии интернетии иҷтимоӣ, инчунин дигар хизматрасониҳои давлатиро дар бар мегирад.